салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро аз сомонаи оилатиҷе манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншоҳ. Ёсаминбону Мусоева яке аз актриса, модел ва сарояндаҳои ҷавону хушовози кишвар аст, ки тавонистааст дар байни мардум маҳбубияти худро пайдо намояд. ин бонии ҳунар пас аз чанд вақтҳои хомӯшӣ боз дубора барои саҳнаи тоҷик баргашта сурудҳои хешро пешкаши мухлисони худ месозад. ду рӯз қабл Ёсаминбону дар ютуб-канали Суруш Медиа таронаи нави худро бо номи «Оҳиста бигӯ» пешкаши мухлисони худ сохт. ин таронаро дар муддати ду шабонарӯз зиёда аз 70 000 нафар тамошо карда бисёр хуб қабул намуданд. мо ба Ёсаминбону дар корҳои эҷодиаш барои бурдборӣ хоста таманно мекунем, ки боз ҳам дар оянда бо сурудҳои дилнишини худ хотири мухлисонашро шод мегардонад. Мадина Ахназарова яке аз сарояндаҳои маҳбуби дилҳо аст, ки тавонистааст бо овози дилнишини худ ба дили ҳамагон роҳ ёбад. ҳафтаи гузашта барои ин бонуи ҳунар ва ҳаводорони ҳунараш ҳафтаи бобарор буд, зеро шумораи обуначиёни саҳифаи инстаграми Мадина ба 1 миллион нафар расида, ин бонуи ҳунарманд ба қатори блогерони машҳури тоҷик дохил шуд. хабари дигаре, ки мухлисони ин сарояндаи ҷавону боистеъдодро шод гардонд, клипи нави Мадина бо номи «Дили ту аз ман хабар надорад» буд, ки дар ютуб-канали Қиём Entertainment пешкаши ошиқону савтунаво гашт. Дили ту аз мо хабар надора, шикастани дил ҳунар надора, шаби ҷудоӣ саҳар надора, буру ки дилтангам. ин таронаи ҷаззоби ошиқонаро тӯли як ҳафта зиёда аз 370 000 нафар тамошо карда ба ҳунари волои ин сароянда баҳои хеле баланд доданд. тарона дар муҳити пурбарфи кӯҳистон, ки бо қуллаҳои осмонбӯс иҳота шудааст, сабт гардидааст. Мадина бо садои пурдард месарояд. дили Мадинаро ки шикаст аниқ нест, вале ин тарона имрӯз вирди забони ҳазорҳо гашта мухлисони Мадинаро боз ҳам зиёдтар гардонидааст. Абдурозиқ блогери машҳури тоҷик аст, ки муддати 1 сол мешавад дар Арабистони Саудӣ кор ва фаъолият мекунад, ки ҳафтаи гузашта соҳиби тугмаи тиллоӣ гардид. ҷоизаи тугмаи тиллоиро ютуб махсус ба саҳифаҳои машҳур медиҳад. ин ҷавони қадпасти тоҷик, ки бо кӯмаки блогери машҳур Барон муаррифӣ шуда буд, дар муддати кӯтоҳ на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар миқёси ҷаҳон машҳур гашта, тавассути ҳунару маҳорати волояш дар дилу дидаи садҳо ҳазор одамон маъво гирифт. беш аз 1 сол аст, ки Абдурозиқ дар хориҷи кишвар кору фаъолият менамояд ва ҳамакнун ҳамнишини бузургтарин ситораҳои ҷаҳонӣ гаштаву тез наворҳои хеле ҷолибро нашр менамояд. саҳифаи Абдурозиқ дар ютуб, ки моҳи майи соли 2022 сабти ном шуда буд, дар муддати камтар аз 1 сол беш аз 1 миллион обуначӣ пайдо намуд. ин саҳифа ҳамагӣ 79 видео дошта, асосан аз будубоши ин ҷавони соҳибҳунари тоҷик дар Аморати Муттаҳидаи Араб нақл мекунад ва дар он клипҳояш низ нашр мешаванд. таваҷҷӯҳи зиёди корбарони интернет ба саҳифаи ин блогер тоҷик боис гашт, ки Абдурозиқ соҳиби тугмаи тиллоӣ гардад. Абдурозиқ дар дигар шабакаҳои интернетӣ низ хеле фаъол аст ва бо як акси худ дар Инстаграм барои ҳамаи мухлисонаш арзи сипос намуд. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ, ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатиҷе интизор бошед.